салом алейкум тамошобино созаи нағзаини саломатиё хубай духтарако обуфои фасони турецки омадай хостум навор гирифта шумода нишонтим инчунин акция давом дора марамат бузори корвон тарафи фажарка сеюм дарвоза эҷа 103 магазин реди магазинои шишагӣ аввалан сар мекунем ай новинкаҳо духтаро ҳозир сезони анами намуд обуфо омадагай нигоҳ кунен ина пушткушодагиш ҳозир пуштмаҳкамшам ҳаст нигоҳ кунен нархошон 260-270 сомонай турецки сабука қимқа хушручаан ки як бор биёен бо хутонай пеш бинен агар имконияти омада надошта бошен духтаро нависен хичон шумода доставка мекунан ина диден моделака диден чӣ хушруай сабука нархо 260-270 сомон мана цветош ҳамаш ҳастай инаи моделакоша бинен бо дигар хелай диден фасоныш 260-270 сомон инаиша бинен бо чӣ хушруай ҳами ҳозир сезони ҳаминоян сабукакан ба қувватан хушруван инош чанд смаяпа ино боша акцияшдаги 120 сомон ҳозир ин нуқтаи савдода обуфо аз 70 сомон сар меша оз дигар намудошам шумода ман нишон метим то охира тамошо кунен ино 150 сомония ҳам мулоим ҳам хушрӯ 150 сомон турецки иношама па 150 сомон иҷада туфлиам меёбен макасимкаву кросовкиву кетиву ҳама чӣ меёбен духтаро биёен ҳатман леки агар омада натонен нависен хичон доставкатон мекунан ана баъдан духтарако борои новинка ана ино омадай нархои ино аз 270 сомон сар мешада аз 270 сомон сар мешава ҳамё қиматаш чанд сомон ина модело бенорка то 300 270 то 300 нархошон нигоҳ кунен зелай ҳамаш нам брендай турецки тоза ина нигоҳ кунен чанд та расветкаи фасонуш омадай инамино ҳамаш оригиналошан аз 270 сомон то 300 сомона биёен духтаро бинен ай пеш тамошо кунен боварӣ дорум бо маъқултон мешава обуфои хушрӯ доранд арӯсако шумо низ биёен иҷада акция тез мерава шумо метавонен бо нархои дастрас обуф пайдо кунен ира бинен туфличакҳои чихе хушрӯ бисёр доранд ана баъдан норкаву афша омадагиай ина сезонни ҳозир аллакай сезони амино омад ҳам норкаш омадай ҳам афшаш омадагай нархошон духтаро 400-450 сомон нархи норка ҳамун нархе ки пеш буд ҳамун нархи пешинаяй мисол ҳозир қимат шидагӣ нестай ҳар сол обуф қимат мешава леки норкара нархшам хел мондагиян хулас нигоҳ кунен духтарако иҷада инчунин ҳастай анаи намуд макасимко ира бисёр пурсидан ки акция бо ҳаст нест ина духтаро бо овардан 80 сомон хушругиша диден макасимкои ба қуввати хушрӯ турецки 80 сомоне духтаро ира бинен охи моделша ишам 80 сомон аз и модел ина сиёҳшам ҳастай 80 сомон ина чандаяпа ишам хушрӯча 170 сомонай ортопедический будай стилша бинен чихе хушрӯчаяй назук фасон ортопедический будай иёра чанди каден 180 ҳамаш ортопед будиян духтаро диден моделакои фасон баъд ино духтаро арзон шидан ино 250 будан 170 шидан диден ай 250 сомон 170 сомон шидагай хулас ҳама чизои новинка хушрӯ омадагай ҳатман биёен аксиониз давом дора касе ки омада хариданияй ҳатман омада бинен ана ино хушрӯанам қасабукан духтаро турецкан нархошон 70 сомоне ира бинен чихе фасончай бо я намуд сабукай почадам хушрӯ меиста ина 70 сомон чанд та расветка дора оз дигар расветкошам ина нишон метим 70 сомон сиёшам ҳаст сери ҳаст бежви ҳаст хуласама цвето ҳастай ана аз ана ино пурсидан ино 80 сомонай беҳад хуб харидорӣ кардан духтаро барое ки ҳам сифаташ нағзай ҳам худаш сабука ки хушрӯй аст ки 80 сомон и моделш 70 сомон и моделш ана ба духтаро ё 250 будан оз 100 чанд сум шидан ино лорикои на қафошон кушодаги гелвиёшай оригиналош 250 оз 180 сомон шидагиай чанд та расветка дора расветкаи фасони хушрӯ марамат хоҳишмандо биёен ай пеш бо тамошо кунен иҷада ҳама намуд туфли ҳама намуд басаношкиву мисол
кетиву макасимка ҳама чӣ меёбен. Нархошон беҳтарин нархҳояй марамат бинен. Чихе туфличакҳои фасон доранд. Баъзе туфличаҳое ки 400-500 сомаи дига ҷуда. Шумода чанд сомаи ам 400-500 сома? Кадом? Мисол туфлиҳои 400-500 сома. Ҳама шумода 300-280. 300-280 сомонда шумо метавонед брендови туфличаҳои фасона пайдо кунед дар ин нуқтаи савдо. Аллакай бори чандум шид ма иҷора шумода тавсия метим духтаро. Медонам ки бисёриёда махқула, бисёриё гирифтагиан ва интизоранд ки бо борои новинка кай мебиёя ки мо навор кунем. Хулас ина духтаро бори навшон омадагиай диден саршави наворда новинкора нишон додум. Инчунин аксияҳо ҳастанд, аз аксияҳо қафо намонен. Баъдан сумка пурсиден духтарако. Турецкияи сумкошон ҳамаша аксия эълон кардан. Сумкора 100 сомон кардан. Сумкое ки 180-250 ҳамато мефурӯшанд баъзеҳоша 100 сомони акция эълон кардан. Марамат фасонишона бинен духтаро инами ай ҳар якташ чандтаи ва яй чанд фасони ҳастай. Чанд расветкаи чанд фасони хулас бинен. Хушруван сумкошон нархошон ҳамаш 100 сомони. Мана кадомеша бигирен 100 сомон духтарако. Моделакои фасончаи хушру турки сифати беҳтарин дора 100 сомон. Иша фасонай, иша фасонай. Инай моделоям ҳаст диден 100 сомон. Ана ёба хушручан ази чанд та цветай духтаро цветои хушру дора 100 сомон. Инай сумкои сетага ҳозирам ҳастай. Мана 100 сомон диден 100 сомон чанд та цвет омадагай ҳамқа кожаш хушрувай бо ҳеч намешава. Инай қисми боло ҳамқа хушрувай стилош. Ина миёям ҳамаш 100 сомони. Кадомеша ки мебинен ҳамиҷада 100 сомон кардан ами қисмора сумкооша. Беҳтарин нархо. Ана ин модела бинен. Иқаи хушрувай необычный и чанд пулай? 100 аям. Мана ин ёям духтаро аз инам чанд расветка фасоне ҳаст ки 100 сомон. Ина иша бинен бо качествашда гап нест духтаро гарантия дора качестваш продавои турки 100 сомон успед кунен чизе ки мегирен акция шидагиай бо нархи дастрас ҳатман омада ай пеш бо хутон тамошо кунен ки боварӣ дорум омаден маъқултон мешава бисёриё омада харидорӣ кардагиан чи сумка чи мисол пояфзол маъқулшон шидагиай ина ино 70 сомон турецки духтаро нигоҳ кунен мана туркиян фасонакан диден 70 сомон аксияи беҳтарин рафтестай успед кунен дер накунен анай кетичо бахшруван духтаро сабукакан 120 сомон диден оригинали турецки 4 сол гарантия доштай хулас биёин ина сезони ина омадагиай платформаҳои фасон мехдор аз иноям ҳастай ана ин намудо ҳастай ё чанд сомон ва духтаро 250 сом кам набуд ҳозир аксияда 160 сомон 160 сомон шидай нигоҳ кунен чанд та расветкаш чанд та моделш ҳастай биёин як бор тамошо кунен диёрои фасон инаи качестваш 120 кадена инаира 120 сомон кардагиан сифача бинен чӣ хушручай ана ира бинен бо и чанд буд 160 ана ино 160 сомон духтарако музикои ваё дорем иё ваян дамашникан дамашникои музикои оригиналан ина чанд сомон 70 сомон вайра бинен духтаро чихе дамашникои фасон будай мардона 70 сомон акция шидай 70 сомон успед кунен духтарако нависен хитонда мегирен мардотонда мегирен беҳтарин вариантако ана инчунин кашлёкора 50 соми кадан туркияй турецки тозай ана бренди мор нигоҳ кунен 350 сомона янамуд хушрувай ваешки ба қуввати фасонай чӣ хеле фаҳмидестен гуфтестен ки ай 500 сомон боло мефурӯхтанд ҳозир чанд сом 350 сомон шидагиай марамат биёен бо хутон тамошо кунен моделако беҳад бисёрай ба ҳазур тамошо кунен интихоб кунен ё ки агар омада натунед нависен хичон шумода доставка мекунанд як бори дигар такрор мекунем иҷа бозори корвонай тарафи пажарка сеюм дарвоза 103 магазин ряди магазинҳои шишагӣ рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар бо метавонен худшонда муроҷиат кунед духтаро
اینا دخترکا برندوی انم خیل دمشنیکای مردونه آوردم برای شوهراتون میتونن خریداری کنین برای پدراتون برادراتون 70 سومون عکس رفته سایت تورецки تازایان 70 سومونی مرامت اومده نتونین حاجیجا دیگه مدلش هم است نشون میتیم اومده نتونید نویسین خچون دستافکتون میکنن اینجا بازار کاروانه طرفی پژارکا دخترو سیم دروازه 103 مغازین ریاجی مغازینای شگی من مدل کورا دیدین چه فسون چاین 70 سومونی اینا قیمت بدن از عکس رفته است 70 سومونی کردگان من ایشا بینین بو ایشم خوشرو سیاه شما جایی بود از دو مدل ایو دو цветی دوره هر دو مدلم من کدامش در کورای نویسین شونه در او دستافکتون کنن مردونه یا دمشنیکای مردونه